Ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Имрӯз пешкаши шумо ҳамин ҳавлии фурӯширо мекунем. Таъмираш бениҳоят таъмири хуб мебошад ва қарор аст дар маҳаллаи Гулбута наздики бозори Корвон ноҳияи Фирдавсӣ шаҳри Душанбе мебошад. Ина марҳамат худи маҳалла. 2 сотиқ замин ва 7 дар хона. Бино 9 ба 9 мебошад, яъне як ошонаш 81 метри квадратӣ мебошад. 2 ошона дорад, боз такхонаам ҳаст, такхонаш ремонти хуб дорад. Агар ҳар се ошона ҳисоб кунем 243 метри квадратӣ мешавад ҷилои площади хона. Ва ин 243 метри квадратӣ фақат масоҳати ҳамин бинои асосӣ мебошад, бе ҳисоби ҳоҷатхона, дегдонхона ва кухнӣ ки дар берун ҳастанд. Навбормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъди сёмкаи хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Аз ин тараф дӯстони азиз, кухни, дегдонхона, ҳоҷатхона, кат, дуюм дари ҳавлӣ, аз ин тараф дари подвал ва дари асосии бино. Марҳамат, бисёре бад гап намезанем, рафтем. дар якум ошона қарор дорем. Дар ин ҷо коридор ва 4 та дар аст. якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ҳамом ва сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. аз ин тараф мефуроем ба такхона ва аз ин тараф мебуроем ба дуюм ошона. марҳамат, аз якум ҳуҷраи истиқоматӣ сар мекунем. якум ҳуҷра мебошад 5 ба 3. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100% мебошад, техпаспорт дорад. бо барқ ва об ягон мушкилӣ нест, ҳама вақт мебошанд, боз ҳавли септикам дорад. акнун мегузорем ба дуюм ҳуҷра. ин хона 3 ба 4 мебошад. хона бо тамоми чизу чораш фурӯхта мешавад. Чизере ки дар видео мебинед ҳамашон меистад. 4 та термикс, 4 кондитсионер, 3 та телевизор, 2 та база, қариб 400 канал мегира. кухни, гарнитур, қолино, пардаҳо, хулас ҳамаи чизош қати фурӯхта мешавад. фақат медуроину зиндагӣ мекунем. мегузарем ба ҳамом, яъне ванна. мегузарем ба сеюм ҳуҷра. сеюм ҳуҷра 6 ба 4 мебошад. ҳама хонаҳо ба системаи каналҳо пайваст шудагиянд, қариб 400 канала. ҳавли чихеле ки гуфтем ҷойгир аст дар маҳаллаи Гулбута ноҳияи Фирдавсӣ. Дар наздикии хона 300 метр мактаб, 400 метр садиқ, маркази савдо, бозори Корвон ва дигар чизҳои даркорӣ. бо транспортам ягон мушкилӣ нест. сабти якум ошона ба анҷом расид. акнун мегузорем ба дуюм ошона. дар дуюм ошона қарор дорем. дар ин ҷо коридор ва 4 ҳуҷра, 5 ҳуҷра ва 6 ҳуҷраи истиқоматӣ. дар дуюм ошона боз балкон ҳам ҳаст. мегузарем ба 4 ҳуҷра, 5 ба 4 мебошад. чихеле ки мебинед ҳама хонаҳо таъмири хуб доранд, ҳама потолокҳо натижнӯ мебошанд, ҳама поло ламинат. мегузарем ба 5 ҳуҷра, 6 ба 4 мебошад. меҳмонхона.
мегузорем ба шашум ҳуҷра. шашум ҳуҷраам 6/4 мебошад. сабти дуюм ошёнаам ба анҷом расид. акнун мегузарем ба такхонаам. такхонаам таъмир дорад, ҳамчун як ошёна қабул карда мешавад. аз ин тараф кухни, ҳоҷатхонаву ҳамом ва ҳафтум ҳуҷраи истиқоматӣ. боз дӯстони азиз, дар таги зинапоя ҷои холиам ҳаст. дари даромади такхона якбора дуюм дари даромади биноям ҳисоб мешавад. мегузарем ба кухни. кухни 6/4 мебошад. аҳамияте ин ки термекси алоҳидаи худша дорад. боз дар беруни ҳавлӣ як кухни дигар ва дегдонхона ҳаст. ҳамаи ҳамин мебелҳову техника ҳамаашон меистанд, фақат медроину зиндагӣ мекунем. акнун мегузарем ба ҳоҷатхонаву ҳамом. ҳавлӣ дута ҳоҷатхона ва дута ҳамом дорад. ин ҳоҷатхонаву ҳамом якҷа мебошанд, дутаи дигараш алоҳида. бо барқ ва обам ягон мушкилӣ нест. септикам ҳастак. ҳозир обшам нишон медем. мебинен оиди об ягон мушкилӣ нест. акнун мегузарем ба охирон ҳуҷраи истиқоматӣ. ҳафтум ҳуҷра 6/4 мебошад. нархи ҳавлӣ бошад 1,08,000 сомонӣ, $80,000 ё ин ки 6,889,000 рубл. нархи ҳавлӣ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳои 98 896 8822 WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ гап занед. ҳавлӣ дуюм дар дорад, назди дари падвалда. ва дар ин тараф дари такхона мебошад. дар ин ҷо кад ва телевизор, баъд сурати деворшам аҳамиятиян, аҷоиб кардагӣ. дар ин ҷо дуюм ҳоҷатхона. инҷо бошад дегдонхона ё ин ки ошхона, касе чӣ хеле мефаҳмад. се дег дорад, 1.30 килоя, 2.5 килоя ва 3.80 килоя. чӣ хеле ки мебинед дӯстони азиз, шароитҳои ҳавлӣ бениҳоят хуб мебошад. ва ин ҷо дуюм кухни мебошад. ранги якумгиш алоҳида термикс дорад. маълумоти ҳавлиро боз як бори дигар такрор мекунем. 2 сотиқ замин, 7 дар хона, бино 9x9 мебошад, 81 метри квадратӣ, обши ҳарсе ошёнаш 243 метри квадратӣ мешавад. ҷойгир аст дар маҳаллаи Гулбута, шаҳри Душанбе, наздикии бозори Корвон, дар назди хона. мактаб 300 метр, садиқ 400 метр, маркази савдо ва дигар чизҳои даркорӣ. бо транспортам ягон мушкилӣ нест. бо барқ ва об ягон мушкилӣ нест. ҳама вақта мебошанд. септикам дорад, техпаспортам дорад, ҳуҷҷатош 100%. бо тамоми чизу чораш фурӯхта мешавад, фақат медроеву зиндагӣ мекунӣ. нархи ҳавлӣ бошад 1,08,000 сомонӣ, $80,000 ё ин ки 6,889,000 рубл. нархи ҳавлӣ боз савдо мешавад. рақамҳои 98 896 8822 WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ гап занед. ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. ҳатман ба каналмон обуна шавед ва ба телеграм каналмонам обуна шавед. ссилкаш дар комментария видео ҳастак. то боздид дӯстони азиз.